салом шунавандагони азиз, нашри навбатии хабарҳои тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман рӯи мавҷи радиои моҷир мешунавед. имрӯз 26 майи 2020 сол аст ва инҷо студияи марказии радиои моҷир. субҳи имрӯз 162 нафар шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон бо тайёраи ширкати ҳавопаймоии Уральские авиалинии аз Федератсияи Русия ба Тоҷикистон баргардонида шуданд. Агентии миллии иттилоотии Тоҷикистон ховар хабар медиҳад, ки баргардонидани ҳамватанон аз Русия дар доираи ҳамкории зечи мақомоти ҳарду кишвар ба амал омадааст ва ин парвози махсус буда дар навбати аввал шаҳрвандони Тоҷикистон, ки зиёда аз 3 моҳро дар марказҳои нигоҳдории муваққатӣ барои шаҳрвандони хориҷӣ дар Русия сипарӣ карданд, тамаркуз карда шудааст. мақомоти Тоҷикистон гуфтанд, ки дар марҳилаи аввал ҳангоми бозгардонидани шаҳрвандони кишвар аз хориҷа, хусусан аз Федератсияи Русия, авлиявият ба нафароне дода мешавад, ки дар муассисаҳои нигоҳдории муваққатӣ барои шаҳрвандони хориҷӣ нигоҳдорӣ мешаванд. бо чунин тартиб дар доираи ташкили парвозҳои чартерӣ таи 2 ҳафтаи охир аст, ки шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон аз мамолики дунё баргардонида мешаванд. ин нафарон барои кор, саёҳат, табобат ва ё кори хусусӣ берун аз ватан рафта буданд, ки ҳангоми пандемия аз коронавирус ва як бора баста шудани ҳарими ҳавоии кишварҳо дар ҷумҳуриҳои будубошашон дармонданд. ҳафтаи гузашта вазорати корҳои хориҷии ҷопон тасмим гирифт, ки бо тартиби рӯйхат вуруди шаҳрвандон аз як қатор кишварҳоро муваққатан манъ кунад. дар рӯйхати мамнӯъулвуруд ҷумҳурии Тоҷикистон истисно нашудааст. сарвазири ҷопон Синзян Абе зимни нишасти матбуотӣ гуфт, ҳукумати ҷопон рӯйхати кишварҳоеро афзоиш медиҳад, ки вуруди онҳо дар пасманзари эпидемияи коронавирус ба ҷопон манъ аст. ҷумҳуриҳои Ҳиндустон, Покистон, Бангладеш, Аргентина, Салвадор, Қирғизистон, Тоҷикистон ва Афғонистон ба рӯйхати аввалияи тартибдодаи мақомоти ҷопон ворид гардиданд. гуфта мешавад, ки дар умум 188 давлати ҷаҳон қисман ва ё пурра барои рӯйхати мамнӯъулвуруди давлати ҷопон дохил карда хоҳанд шуд. хотиррасон мекунем, ки тасмими давлати ҷопон дар самти манъ кардани вуруд ва аз як қатор кишварҳо дар пасманзари чораҳои шадид ҷиҳати кам кардани хатарҳои сироятшавии одамон аз коронавирус рӯй даст гирифта шудааст. хотир нишон месозем, ки Созмони ҷаҳонии беҳдошт 11 марти соли равон як сирояти нави коронавируси COVID-19-ро бо пандемия эълон кард. тибқи охирин маълумоти Созмони ҷаҳонии тандурустӣ, дар ҷаҳон беш аз 53 миллион ҳодисаҳои сироятёбӣ ба қайд гирифта шудааст, ки беш аз 342 ҳазор нафар беморон ҷон додаанд. муҳимтарин хабарҳои ин соатаи Тоҷикистон ва ҷаҳонро шумо мустақиман мешунавед. дар доираи дастгирии худ ҷиҳати мубориза бар зидди коронавирус, ҷумҳурии Туркия ба Тоҷикистон дар шакли кӯмак 50 ҳазор ниқобҳои муҳофизатӣ фиристодааст. кӯмаки башардӯстона аз ҷамъияти ҳилоли аҳмари Туркия ба ҷамъияти ҳилоли аҳмари Тоҷикистон ҷиҳати тақсим дар миёни ниёзмандон ва беморхонаҳо тавассути сафорати ҷумҳурии Туркия дар Душанбе супорида шуд. кӯмакҳои мазкур рӯзи 23 майи соли ҷорӣ аз Туркия ба Душанбе оварда шуданд. ширкатҳои ҳавопаймоии туркӣ инчунин 194 нафар шаҳрвандони Тоҷикистонро низ аз Туркия ба ватан он рӯз баргардонида буд. тайёраи ширкати ҳавопаймоии Turkish Airlines ҳангоми бозгашташ аз Тоҷикистон 100 нафар шаҳрвандони Туркияро низ бо худ бурдааст. қаблан мақомоти Туркия тавассути дафтари агентии ҳамкорӣ ва ҳамоҳангсозии Туркия дар Душанбе 2 лоиҳаро дар самти мубориза бо коронавирус дастгирӣ карда 100 ҳазор ниқобҳои тиббӣ ва 1000 либоси муҳофизатии рӯйпӯши тиббӣ ба як қатор муассисаҳои тандурустӣ тақсим карда буданд ва ҳамчунин маводҳои ғизоӣ барои 100 оилаи ниёзманд низ кӯмак карда шуда буд. идомаи хабарҳои рӯзро шумо мустақиман мешунавед. пас аз 3 ҳафта ҳукумати ҷумҳурии Ӯзбекистон бори дигар воридоти сементро ба ҷумҳурӣ аз хориҷи кишвар иҷозат дод. бо пешниҳоди вазорати рушди иқтисод ва паст кардани сатҳи камбизоатӣ, вазорати сармоягузорӣ ва тиҷорати хориҷӣ, вазорати сохтмон ва ассотсиатсияи Успромстройматериал
дар бораи бекор кардани воридоти мамнӯъ оид ба семент аз 23 май розигӣ дода шудааст. дар ин бора девони вазирони ҷумҳурии Ӯзбекистон хабар медиҳад. манъи воридоти ин масъулияи сохтмонӣ аз 1 май то 31 декабри соли 2020 бо қарори девони вазирони Ӯзбекистон ки дар охири моҳи апрел қабул шуда буд ҷорӣ гардида буд. ҳамзамон дар ҳуҷҷат гуфта мешуд ки вазорати рушди иқтисод ва паст кардани сатҳи камбизоатӣ дар сурати зарурат ҳуқуқ дорад дар бораи вазъ дар бозорҳои хориҷӣ ва дохилӣ ва инчунин пешрафти паҳншавии пандемияи коронавирус дар ҷумҳурӣ пешакӣ бекор кардани ин маҳдудиятҳоро пешниҳод кунад. бояд қатъ кард ки Ӯзбекистон харидори асосии сементи Тоҷикистон мебошад. тибқи иттилои вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2019 ҳудуди 900 000 тонна сементи тоҷик ба Ӯзбекистон содир карда шудааст. ин тақрибан 4/1 тамоми сементи аз ҷониби корхонаҳои Тоҷикистон истеҳсолшударо дар бар мегирад. даромад аз таҳвили ин масъулияи сохтмонӣ ба кишвари ҳамсоя аз $50 миллион бештар аст. буҷаи умумии Тоҷикистон дар моҳҳои январ апрели соли равон 6.8 миллиард сомонӣ ё 91.9% нақшаи пешбинишударо ташкил дод. буҷаи давлати Тоҷикистон дар 4 моҳи аввали соли равон даромади пешбинишудаи $58 миллион ба даст наовардааст. дар ин хусус Спутник Тоҷикистон бо истинод ба вазорати молияи кишвар хабар медиҳад. буҷаи умумии Тоҷикистон дар моҳҳои январ апрели соли равон 6.8 миллиард сомонӣ бо қурби доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико $80.3 миллион дар бар мегирад ки ин 91.9% нақшаи пешбинишударо ташкил медиҳад. омадааст дар хабар. дар натиҷа давлат даромади пешбинишудаи беш аз 600 миллион сомонӣ ё каме беш аз $58 миллион дарёфт накардааст. ин мушкил ба набуди пардохтҳои андозӣ рабт дорад. вобаста ба ин вазорати молия нақша дорад ки хароҷотро барои хариди техника, нақлиёт ва таҷҳизот, сӯзишворӣ ва равғанҳои молиданӣ, хароҷоти амалиётӣ, таъмири асосӣ, сохтмони иншооти гуногун коҳиш диҳад. аз ин рӯ пасандозҳо дар давраи ҳозира 2.6 миллиард сомонӣ ё худ $253.4 миллион дар бар мегирад. профессор ва иқтисоддон Алексей Маслов мегӯяд ки дар ин ҳолат муваққатан кам кардани андозҳо, ташкили минтақаҳои махсуси иқтисодӣ ва муайян кардани самтҳои афзалиятноки рушди иқтисод зарур аст. ва аз Тоҷикистон ба Испониё меравем. ҳукумати Испониё тасмим гирифтааст ки 1 июл карантини ҳатмии 2 ҳафтаинаро барои нафароне ки аз хориҷа вориди Испания мегарданд бекор кунад. тавре гуфта мешавад, ҳукумат 1 июл карантинро ҳангоми вуруд ба Испания барои сайёҳони хориҷӣ бекор мекунад. ин тасмим дар ҷаласаи байниидоравӣ ки дар реҷаи видеоконференс дар девони вазирони Испания баргузор гардидааст қабул шудааст. 15 май ҳама касоне ки аз хориҷа ба Испания ворид мешаванд бояд ба муддати 14 рӯз ба сабаби пандемия аз коронавирус бояд ки таҳти карантин қарор гирифта мешуданд. қаблан сарвазир Педро Сенчес изҳор карда буд ки кишвараш нақша дорад ки то моҳи июли соли равон равои сайёҳони хориҷиро сабуктар гардонад. аз оғози паҳншавии сирояти вируси корона дар Испания 235.8 ҳазор нафар сироятшуда аз COVID-19 муайян карда шуда, 28 аз 1752 нафар беморон фавтиданд. дар нимаи моҳи март дар Испониё ҳолати ҳушдории баланд эълон шуд то паҳншавии ин беморӣ пешгирӣ карда мешавад. ин имкон дод ки ҳаракати сокинон дар сартосари Испания маҳдуд карда шавад ва ҳамин гуна шиддати бо суръати болоравии вируси корона каме ҳам бошад пешгирӣ карда шуд. акнун бо каме беҳтар шудани вазъи эпидемиологӣ дар ин кишвар мақомот чораҳои маҳдудкунандаро барои рушди сайёҳӣ тадриҷан аз миён мебардоранд. сомиёни азиз, тӯли беш аз 10 дақиқа таҳаввулоти ин соатаи Тоҷикистон ва ҷаҳонро дар барномаи иттилоотии хабарҳои рӯз рӯи мавҷи радиои Моҷир шунидед. барномаҳои дигари мо идома доранд. дар соатҳои баъдӣ бо хабарҳои тоза саломат бошед.